Салом алейкум. Ба мавзӯи навбатиён бошад прогрессияи арифметики. Прогрессия худаш чӣ маъни дорад? Аввал ин ҳамин чиза мо ба назар мегирем. Прогрессия аз калимаи англисӣ ба фикрам гирифта шудагӣ. Прогресс яъне ки чӣ маъни дорад? Прогресс яъне ки пешравӣ, зиёдшавӣ. Бо дар математика маънои пайдарпайиамро ифода мекунад. Хуб, прогрессия мо дар ҳаёт бисёр истифода мебарем ҳар рӯз. як мисоли шахсӣ ман мебиёрам. Масалан вақте ки ман дар ҷопон мехондам, бо як рафиқам гуфтем ки биё ҳар рӯз акнун чӣ қадар боз машқ кардагӣ нестем, ман тамбал шудагӣ. Гуфтем ки биё мерем чӣ? Спортзал машқ мекунем камтарам. Рафиқам бисёр машқ кардагӣ, качок бақувват ва рафта сар мекунад. Ман гуфтам ки ман 2 сол шуд бозо машқ накардагем. Ва чӣ? Ман мерам аз майда сар мекунам. Барое ки агар як рӯз раведи 50 та арҷуманӣ занед, арҷумани юкушта хезед, вообще 3 рӯз хеста наметинед. Барои ҳаминам хуб рафтем, ман гуфтам ки ман сар мекунам мисол аз 5 та арҷумани медонед чӣ? Хеле мезанед ки замин ба хор рафта. Ман гуфтам ки масалан ҳар рӯз аз 5 та арҷумани сар мекунам. Бед рӯза ҳамтун ишора мекунем лекин рӯзи якум чӣ мешад? Ай-як. Ай-як ман чанд та арҷумани месунам? 5 та. Акнун бо майда зиёд кардан мегирам. Яъне ки чӣ хел зиёд кардан мегирам? Ҳар рӯз 2 тагӣ гуфтам. Хуб, значит рӯзи дуюм чӣ мешад? 5 ҷамъи чанд? Ҷамъи 2. Офарин. Рӯзи сеюм чанд мешад? Рӯзи 5 ҷамъи 2. Хуб, 5 ҷамъи 2. Хуб, ё ки ҳамино метавонем чӣ нависем? 2 та 2 дорем, метавонем 5 ҷамъи 2 зарби 2 нависем. Хуб, рӯзи чорум чӣ мешад? Рӯзи чорум ки шуд? Рӯзи чорум 5 ҷамъи 2. Яъне ки 3 та 2 мешад. Мо метавонем нависем ҷамъи 2 зарби 3. Хуб, рӯзи панҷум ки бошад? Рӯзи панҷум ман 5 та мезанам ҷамъи 2 зарби 4. Ям 2 зарби 4 ва нем хемирад. Шашум бо 2 зарби 5, ҳафтум 2 зарби 6, нем хеле рафта мегирад. Ана акнун шумо ба фикрам вақте ки ҳамина дидед, чия хит кардед, чия фаҳмидед. Яъне чияш ба назари шумо чӣ медонед мисол? Яъне ки ман вақте ки ҳамина дидам мегӯям ки инҷа 2 ҳаст, инҷа 2 ҳаст, 2 ҳаст, инҷа 2 ҳаст. Хуб, бо инҷа гашта 5 ҳаст. Хуб, яъне хеле 5 ҳаст. Яъне ки ҳар рӯз нисбат ба рӯзи дигар 2 та зиёд шудааст. Яъне ки рӯзи дуюм ва рӯзи якум 2 та фарқ дорад. Рӯзи сеюм ва рӯзи дуюм 2 та фарқ дорад. Инамин дидетун констант ҳаст. Инамин фарқашон констант, яъне ки доимӣ ҳаст. 2 та зиёд шуда рафтааст. Хуб, барои ҳаминам мо чӣ мегӯем ва ҳамин дар прогрессия мо мегӯем д, яъне ки фарқ. Инамин дар инҷа д мо чанд? Дар инҷа д мо 2. Хуб, инамин фарқи прогрессия ҳаст. Инамин дуюмо. Барои вақте ки мо д донистем, мо метавонем ки дилхоҳ рӯза ёбем. Масалан рӯзи 10, рӯзи 15 чӣ хел ки бошад. Ва бо дар инҷа дорем аяк. Аякам бисёр дар прогрессия чизи муҳим аст. Аяк аъзои якум мешад. Аяк мо дар прогрессия аъзои якум. Хуб, мо д дорем, д фарқи прогрессия. Хуб, анакун мо аъзои дилхоҳ аъзои чӣ мегӯем? Бед мегӯем аъзои номаълум. Хуб, чӣ ки не маълум аст, не номаълум. Хуб, аъзои номаълуми прогрессия мо чӣ мебинем? Хуб, аъзои номаълуми прогрессия накун вақте ки инҷа мебинед, мо 3 ки дорем, аъзои сеюм бинед 2 зарби 2 шудааст. Дар ин аз 3 як та кам. 3 минус 1. Аъзои чорумам бошад? 4 ани 3 як та кам. 4 минус 1 шудааст. Аъзои панҷум ки бошад? 5 ани инҷаш минус 1 шудааст. Ана ин як та коэффициент мегӯем. Коэффициент. Хуб, ва мо гашта инҷа дорем ана ин дуҳо, ана ино д. Хуб, барои аъзои n-ма ёфтан чӣ кор кардан накор? in. Яъне ки мо ҳама вақт дорем ин 50ям доимӣ. Яъне ки менависем a1. Хуб, 50 барои ин ки a1 аст. Ана инҷа метавонем ина. a1 ҷамъи ана акнун 5 минус 1. Анки n бошад чӣ мешад? n минус 1. Зарби 2. Димо чӣ буд? д мегӯем. Айнан бо ёрии ҳамин мо метавонем ки дилхоҳ рӯзба ёбем ки чанд мешад. Масалан мисол карда мебинем ки ман пеш аз ҳамон машқ кардан мегӯям ки рӯзи 10 ман чанд та мезада бошам. Ман рӯзи 10 мегирем, ҳисоб мекунем. Рӯзи 10 баробари аяк мо чанд буд? 5. Офарин. Инамо чанд мешад? 10 минус 1.
10 минус 1 دemo چند بود؟ دemo 2 خب اینا حساب کنیم 5 میشه جمعی 10 minus 1 نه خب 9 کرد 2 18 50 18 چند میشه؟ 23 این یافتیم که در روزی دهم من 23 تا میزدگیم در روزی 15 باشد در روزی 15 چند میشه 5 جمعی 14 ضربی دemo 2 بدن خب این میشه 5 جمعی 28 برابری 33 این بود دیدید ما درباره پروگرسیا گپ زدیم ما گفتیم از یکمی پروگرسیا آیات دی فرق پروگرسیا خب اکنون با یافتیم فرمول یافتن از اینمی پروگرسیا و این مختصر گویم درباره پروگرسیا آریتمتیکی و امیدوارم که برای شما فایده آور بود تا درس گوینده